Дар давраи ҳомиладорӣ дар бадан чӣ мешавад? Якум триместр. Пас аз бардоршавӣ фавран гормонҳои муҳофизати ҳомила хориҷ мешаванд. Ҳуҷайраи тухм бардоршуда ба бачадон мерасад ва ба он меҷояд. Ура! Гормон ХГЧ рӯз ба рӯз зиёд мешавад. Дар пешоб муайян шуда, дар тести ҳомиладорӣ ду хатти нишон медиҳад. Ин гормон метавонад боиси токсикозҳо болудӣ ба заифӣ гардад. Дар узи кӯдак хурд аст, аммо зарбаҳои дилаш шунида мешаванд. Дуюм триместр. Платсента ташаккул меёбад, токсикоз кам мешавад, энергия ва қувват пайдо мешавад. Дар интихоби ғизо талаботҳои аҷоиб пайдо мешаванд. Шкам пайдо шуда, ҳаракатҳои кӯдак ҳис карда мешаванд. Бо гузашти ҳафтаҳо ҳомиладорӣ равшантар ба назар мерасад. Сеюм триместр. Бачадон меафзояд, дигар узвҳоро фишор медиҳад. Дар камар, қафас ва косаҳона ноҳушӣ эҳсос мешавад. Фишор ба рӯда эҳсос мешавад, ки шуморо зуд ба ҳоҷатхона мебарад. Мо ба омода кардани кӯдак ва созмони ӯя шурӯъ мекунем. Қувватҳо ба анҷом мерасад. Тарси аз таваллуд бо хоҳиши зуд таваллуд кардан табдил меёбад. Нишонаҳои ҳомиладорӣ ба таваллуд омада мешаванд.